Духонагаи фурӯшӣ бо нархи ҳамагӣ 325 000 сомонӣ дар ошёнаи паст мебошад. Сеюм ошёна ягон хел катлаван нест, дома аллакай бардоштагиянд. Якта не, балки дута духонагаи фурӯшӣ дар ин мӯза навор мешавад. Вариантҳои срочнӣ мебошанд. Нархҳошон боз аз ин дам арзонтар мешавад. Навор монад то охира тамошо кунед. ассалому алайкум. Хонаи фурӯшии имрӯзаамон дар ноҳияи Рӯдакӣ, гардиши Ленинградда ҷойгир мебошад. Аз ин тараф роҳ ба сӯи мости 46 микрорайони шаҳри Душанбе ва аз ин тараф роҳ ба сӯи маркази ноҳияи Рӯдакӣ. Ин ҷо худаш гардиши Ленинград. Хонаи фурӯшимон дар маъни ҳамин минтақа ҷойгир аст. Аз ин тараф мо омадем ва худи бинои истиқоматӣ бари масҷид хатӣ мегузарем. Марҳамат, худи маҷмаи истиқоматӣ дӯстони азиз ва бинои истиқоматӣ чӣ хеле ки мебинед фасадро аллакай зада истоданд. Дар навбат худи бинои имрӯзаи мо. Дар сеюм ошёна қарор дорем. Инҷо шахтаи лифт ва марҳамат дӯстони азиз. Имрӯз пешкаши шумо якта не дута хонаи фурӯширо мекунем. Якум сар мекунем аз дасти рост дӯстони азиз. 59 метри квадратӣ мебошад. Инҷо ошхона, ин деворро албатта ки маҳкам мекунанд. Дар инҷо якум ҳуҷра, дуюм ҳуҷра ва дар ин тараф ҳоҷатхонаву ҳамом. Инҷо даромадгоҳ. Духонага кардагианд бо масоҳати умумии 59 метри квадратӣ дар сеюм ошёнаи бинои навастройка. Худи бино аз 10 ошёна иборат мебошад. Биноро аллакай бардоштагианд дӯстони азиз. Каме корҳои таъмирӣ мондагӣ аст. Дару трезаро то охири ҳамин сол аллакай мечаспонанд. Иҷозати таъмир бошад соли нав наметиҳанд насиб аз рӯи нақшаи ширкати сохмонӣ. Нархи хона бошад ҳамагӣ 325 000 сомонӣ. Боз савдо мешавад барои харидорҳои аниқ. Ин бошад дуюм хонаи фурӯшӣ дӯстони азиз. Инҷо ошхона, якуму дуюм ҳуҷра ва ҳоҷатхонаву ҳамом дӯстони азиз. Ин хонаам ду хонага кардагианд. 59 метри квадратӣ мебошад. Маълумот ҳамон маълумот. Нархи ин хонаам 325 000 сомонӣ. Хона дар ноҳияи Рӯдакӣ, гардиши Ленинградда ҷойгир мебошад. Дар назди масҷид аст. Боз ба ғайри масҷид мактабҳо, боғчаи кӯдакона, бозорчаи фабрика, бозорчаи Ленинград ва дигар чизҳои даркорӣ дар наздикии хона қарор дорад. ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. Раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардед. Барои реклама ба рақамаи 907 1455 15 дар WhatsApp ё ин ки Telegram муроҷиат кунед. Dom TJ, рекламаи босифат ва натиҷаовар. То боздид. дӯстони азиз, хотиррасон мекунем ки Dom TJ канали худро дар Telegram дорад. ҳатман даромада обуна шавед. Ссилкаашро дар комментария ва дар описанияи видео мемонем. Ҳамаи хабарҳои нав, ҳамаи хонаҳои навро аввал мо дар Telegram мепартоем, баъд аз он дар дигар шабакаҳои иҷтимоӣ. Барои ҳамин хеле ҳам хурсанд мешавем агар даромада обуна шавед дӯстони азиз.